Дилрабо Саматова, сарвари иҷроии дафтари озодии шаҳрвандӣ. Маъракаҳои тайёршавӣ, омодашавӣ ба соли таҳсили 2023-2024 оғоз шуда истоданд ва аз ин лиҳоз ман мехостам чанд маълумот, машварат оид ба дастрасии кӯдакони маъюбиятдошта ба таҳсил барои шумо пешниҳод кунам. муҳим аст ки дар ин соҳа стандартҳои байналхалқӣ қабул карда шудаанд ва аксариятҳои давлатҳо аз ҷумла Тоҷикистон бо онҳо розӣ аст ва кафолат дода ӯҳдадор шудааст ки онҳоро дар Тоҷикистон татбиқ мекунад. дар байни онҳо конвенсия оид ба ҳуқуқи кӯдак ва конвенсия оид ба шахсони маъюбиятдошта мебошад. конвенсия оид ба ҳуқуқи кӯдак муқаррар кардааст ки кӯдакон дастрасӣ ба таҳсил доранд ва новобаста аз имкониятҳои худ бояд ки дар манфиатҳои беҳтарини кӯдак ба дастрасӣ ба таҳсил дошта бошанд. конвенсия оид ба ҳуқуқҳои шахсони маъюбиятдошта муқаррар мекунад ки шахсони маъюбиятдошта новобаста аз шакли маъюбияташон бетабъиз ҳуқуқ ба таҳсил доранд ва давлат кафолат медиҳад ки онҳоро бо таҳсили фарогир дар муассисаҳои давлатӣ бо таҳсил таъмин мекунад. инчунин қонун дар бораи маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардааст ки кӯдакон шахсони маъюбиятдошта дар муассисаҳои давлатии таълимӣ аз ҳисоби буҷаи давлатӣ ҳуқуқ ба гирифтани маълумот доранд. ин маънои онро дорад ки кӯдак новобаста аз он ки вай маъюбият дорад ё надорад метавонад ки худ озодона муассисаи таълимии давлатиро интихоб карда дар он таҳсили худро ба роҳ монад. инчунин барои волидайн ҳуқуқ барои интихоби муассисаи таълимӣ дода шудааст. ҳоло барномаҳои зиёди давлатӣ барои дастрасӣ ба таҳсил аз тарафи кӯдакони маъюб қабул карда шудаанд. ин хеле хурсандиовар аст ва мувофиқи қонунгузорӣ волидайни кӯдакон ӯҳдадор ҳастанд ва ҳуқуқ доранд ки муассисаи таълимӣ барои кӯдаки худ интихоб намоянд. муассисаҳои таълимии давлатӣ бояд ҳатман кӯдакони маъюбиятдоштаро ба ин муассисаҳо қабул карда шароит фароҳам оранд ки онҳо дар якҷоягӣ дар ҳамин фазои фарогир бо дигар кӯдакон таҳсил кунанд. давлат ӯҳдадор шудааст ки муаллимони махсусро тарбия карда таълим дода омода мекунад ки барои кор бо чунин кӯдакон дониш малака дошта бошанду дар мактабҳои умумӣ таҳсилоти давлатӣ фаъолият баранд ва муассисаҳои давлатӣ ҳуқуқ надоранд ки кӯдакони маъюбиятдоштаро бо ҳар хел баҳона аз дониш дур кунанд, зеро ин ҳуқуқи конститутсионии ҳар як кӯдак аст.